салом дӯстон, мо хабарҳои асостарини футболи имрӯзаро аз овозҳо атрофи мураббиёни беҳтарин оғоз мекунем. Ҳар хабари нав агар дар бораи португалиён набошанд, он ҳам ба гуфти баъзеҳо неинтересни мешавад. гапи атрофи Роналдо агар доим шавқовар аст, ин маврид суханҳо оиди ҳамватанони мураббияш боз ҳам ҷолибтар аст, махсусан дар бораи сармураббии Спортинг Рубен Аморим. байни мутахассиси худи Ливерпул ҳавасманд шудааст ва то куҷо ин таъйинот имконпазир аст. дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими олами футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, лигаи чемпионҳо бармегардад ва моро рақобатҳои топ дастаҳои аврупо интизор мебошанд. бавария кӯшиш мекунад қасдии худро аз Латсио гирад. ПСЖ ба меҳмони Реал Сосидад меравад. Ситиро рақобат бо Копенгагем интизор аст. Реал бошад қувваи худро бо Лейпциг месанҷад. чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастаҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Рубен Аморим чеҳраи гарме дар бозори трансферӣ аст ки ба гуфти инсайдер Фабрицио Романо барои сармураббии Спортинг бояд ки аз 18 миллион еврои пештар гуфтагӣ бояд бештар пардохт намуд. Аморим аслан аз соли 2020 барои натиҷаҳои Спортинг ҷавобгар буда дар ин муддат 3 маротиба ғолиби чемпионати миллӣ, Суперҷом ва ҷоми кишвар аст. Ин мавсим бошад даста аз Лиссабон дар зинаи дуюм буда мураббии 39 сола ба ин васила на танҳо дар ватан, балки берун аз он ҳам ном баровард. хусусан худи Ливерпул агар Хаби Алонсо оварда натавонад, Рубен Аморим варианти дуввум аст. шартномаи мураббии португалӣ бо тимаш то 30 июни соли 2026 буда бар ивази пардохти беш аз 18 миллион евро ӯро аз ватан ҷавоб дода метавонанд. ба гуфти Фабрицио Романо маблағи пардохт метавонад то 30 миллион евро бошад ки ин ҳам ӯро гаронтарин мураббиёни ҷаҳон дар таърихи футбол мекунад. то ҳол пули аз ҳама бештар барои Юлиан Нагельсман пардохт карданд. соли 2021 25 миллион евро дода шуд то ӯ аз Лейпциг омада дар Бавария ба кор сар кунад. барои Аморими 39 сола бошад аллакай пул пардохт шудааст. Марка мегӯяд ки Спортинг ҳанӯз соли 2020 барои ин мураббӣ ба ҳисоби Брага 10 миллион евро гузаронида буд. хулоса гап ин ки агар Ливерпул Аморимро оварданӣ бошад, арзиши пули ягон ҳамоҳаваро маҷбур мешавад ки ба Португалия равон кунанд. вале баъди ин қадар овозаву дарвоза кафолат нест ки Рубен Аморим дар лигаҳои топ ҳам беҳтарин будани худро исбот карда тавонад. Реал Мадрид аз ҳозир хатти дифои худро оҳану бетонпӯш карданест. ба қавли Марио Кортегана, Реал ният кардааст ки бо Ашраф Ҳакимӣ ё соли 2025 ё соли 2026 шартнома имзо кунад. агар албатта бозингари мунтахаби Марокаш бо ПСЖ шартнома тамдид накунад, дар ин сурат Реал ба мисоли нақшаи Девис дар бозор амал мекунад. зеро дар мавриди хайрдории Алфонсо Девис ҳам чунин карданду акнун тобистон бояд ӯро ба Мадрид биёранд. ҳамин тариқ Реал нияти бозгардонидани дастпарвари худро дорад. нафаре ки баъди рафтани Зидану Роналдо аз Реал ба самти Борусия Дормунд ба иҷора равон карда шуд. инам соли 2018 буд. баъди 2 сол ин бозингари арабиро Интери Милан бар ивази 45 миллион евро харидорӣ кард. барои Интер Ашраф як мавсим хизмат карду, сипас дастаи Милан аз барояш вақти фурӯш ба ПСЖ 15 миллион евро кор кард, зеро маблағи гузариши худ 60 миллион евро буд. муҳлати шартномаи Ашраф Ҳакимӣ бо ПСЖ то соли 2026 буда ба назар мерасад ки баъди ин қадар таҷрибагирию пулгирӣ ӯ бо парижиён шартнома тамдид намекунад ва бепул ба Мадрид меояд. инро мегӯянд кори зиракона ва пурманфиат дар бозор ки вақти даъвати Алфонсо Девис албатта ки кор медиҳад. ҳар даставу ҳар менеҷмент албатта ин давру замон чунин корҳоро анҷом дода наметавонанд. коре ки Флорентино Перес ва Реал мекунад, дигарон мумкин баъди 5 солу 10 сол онро ёд бигиранд. дӯстон, Лисая ставка канале ҳаст ки прогнозҳои ройгон медиҳад ва бисёре аз онҳо дар ҳақиқатан мегузарад. бинобар ин агар шумо хоҳед ки аз прогнозҳои ӯ каме пул кор кунед, то ссилкаи телеграм канали ӯро ман дар описиони ин видео мегузорам. баъди ҷанҷолҳо пас аз бозии Валенсия ва Реал маълум шуд ки Беллингем гапи калон задааст ва метавонад акнун ҷазои сахттар бигирад. бозингари мунтахаби Англияро метавонанд аз иштирок дар 2 то 3 бозӣ маҳрум кунанд. баъди номаъқулии доварон ва ҳисоб нашудани гол, боз муҷозотшавии Беллингем барои Реал албатта ки болои сӯхта намакоб хоҳад буд. довар Хил Мансано дар сониҳаи охири бозӣ голи шогирдони Анчелотиро ҳисоб накарда, боз дар протокол чунин навиштааст ки агар ба забони кӯчагӣ бигӯем, Беллингем гӯё он
ҳамаи дурӯғгӯро фалон кунам ин гол буд гуфтааст. ҳамин тариқ баъди суханҳои қабеҳи ҷуд комиссияи доварон ҳақ метавонанд ки бозингарро ба муддати тӯлонӣ муҷозот кунанд. Реал албатта аллакай вобаста ба корти сурхи Ҷуд Беллингем шикоятнома ирсол кардааст, вале дар бораи даъво аз барои натиҷа чизе гуфта нашудааст. Дар Мадридам аллакай пай бурданд ки чизе шудагӣ шуд ва ҳисоби 2-2 дигар тағйир намеёбад, вале корти сурхи Ҷудро то ҳол зар карда мешавад. Вале агар ба протокол хушрӯ як нигоҳ кунанд, мумкин муҷозотҳои Беллингем баръакс боз вазнинтар шаванд. Аллакай набуди ин бозингари англисии сеҳрофар барои Реал чӣ қадар дарди сар овард, вале агар ӯ 2 бозию 3 бозӣ набошад, Жирона дақиқан энергияи бештар мегирад. Акнун боз ба дастаи клуб бармегардем. Ливерпулро тобистони соли 2024 тағйироти бузурги кадрӣ интизор аст. Рафтани клуб агар роҳбарони дастаи Мерсайдиро ба куфтукоби мураббии нав маҷбур кард, акнун тобистон Ливерпул боз дар ҷустуҷӯи ҳамлавари нав мешавад. Зеро Муҳаммад Салоҳ ҳам эълон кардааст ки тобистон Ливерпулро тарк мекунад. Ба гуфти Daily Mail, Салоҳ ба роҳбарони Ливерпул ва бозингарони даста гуфтааст ки бо анҷоми мавсим ба самти дигар меравад. Ин маънии анҷоми эпоха аст. Даврони ширини пурҷоиза ва хурсандие ки на Манчестер Юнайтедро сар боло кардан монду, на Гвардиола хоби бароҳа дошт. Баъди рафтани клуб мо дигар Салоҳи хандонро ҳам намебинем. ба ҳама маълум мебошад ки ҳамлагари мисрӣ назди ҳамзабонони худ рафтанист то дар дами пири 4 танга пул кор кунад. Аллакай мавсими пешин гуфтанд ки футболбози мунтахаби Миср ба Ал-Иттиҳод меравад, вале Салоҳ гапи клубро дар замин намонда як мавсими дигар дар Ливерпул истод. Акнун ки пири кор меравад, шогирдонаш ҳам якта ба якта парончак шуда мераванд. Муҳаммад Салоҳ аслан ба Ливерпул аз Рома соли 2017 омада дар масири 240 бозӣ 152 гол дар сафи сурхон задааст. Як хатогии нобахшидании Жозе Маурино ин буд ки ӯ аз Челси Салоҳро ҷавоб доду ин мисрии ҷингиламӯи дигар тариқи Фиорентина ва Рома дар Ливерпул ба нигини ангуштарин табдил ёфт. Солҳои ахир Салоҳ аз зумраи ҳамлагарони серхаридори футболи муосир аст ки аллакай тибқи фарзияи трансфермарки 65 миллион евро нарх дорад. Дар бораи рафтани эҳтимоли ӯ ба Арабистони Саудӣ бошад, танҳо ҳаминро метавон гуфт ки арабҳо бо даъвати Салоҳ ба лигаи хеш нишондоди рекордиро дар бозори трансферӣ нав карданиям ва гузариши Неймар аз Барса ба ПСЖ ҳам бояд ки ба фаромӯшӣ бурда шавад. Шартномаи бозингари 31-солае ки дар Ливерпул 350 000 фунт стерлинг ҳар ҳафта мегирад то тобистони соли 2025 муҳлат дорад. Ин шартнома ҳам бояд тобистон аз ҷониби саудиён бар ивази пули рекордӣ харидорӣ шавад. Бар ивази ин пул Ливерпул метавонад як ҳамлагари дигар дар бари Нюнес биёрад, вале ба ҳар ҳол набуди Салоҳ солиёни зиёд аз ёдҳо нахоҳад рафт. ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.